салом ба ҳама. имрӯз мо сафар дорем шаҳри Кёлн. дар шаҳри Кёлн ҳаст ресторани тоҷикӣ. барои ҳамин қати духтаро план кардем ки мерем Кёлн. қати кӯдакҳо посмотрим что будет. як бор ман шаҳри Кёлн рафта будам. ҳамон ресторан уҷара рӯзи шанбе якшанбе одам бояд ки пешакӣ резерв кунад. мо резерв накарда рафтем, баъд ҷо надоштам. представьте, ҳамаи чизшон резерв кардалакай. барои ҳамин баъд рафта будем ҳамон Кёлнда якта уйгурский ресторан ёфта будем ва рафта будем уйгурский ресторан. ана имрӯзара занг зада броин кардем барои 4 одами калон ва 4 кӯдак. И мерем як бор гуфтем немисоки ich bin gespannt ки ба маза боша ё ки не. конечно одам ҳамаша худаш дар хона тайёр карда метавонад, но вақте ки бо мери тайёра мехӯрем сиромон дига айда. шумо дар Тоҷикистон метавонем ки любой ҷо равем самуса харем, пирожки харем. Тут этого удовольствия нету. барои ҳамин вақте ки хеле ҷоро мебинӣ вақте ки хеле ҷо шуда мешава мехоҳӣ ҳатман як бор равӣ, як бор бинӣ ки чӣ хеле сиравно атмосфера ҳамон ҷое ки мо рафта будем ва ҷо надоштан уже атмосфера дигаи медарои тоҷико бисёр будан, духтаро будан, бачаҳо будан, худи ҳамо соҳибшон например тоҷикӣ гап мезанед, так приятно. Так что вот так вот. Мы соберем авал банк. Бояд банк тром як бор, баъди банк сафар ба тарафи Кёлн соати 14 броин дорем, бояд соати 14 ҳамонҷо бош. духтарон ҳамонҷо мебояд. Вот так, шуморо мегирем бо худ. шумо дар бо нишон метавонед ки чӣ доранд, нарх ходаиҷа чӣ хеле ва мебинем ки ба маззае. 100% боварӣ дорам ки ба маззае, барое ки отзивошон беҳад нағзе, беҳад отзивои хуб дорам. сиравно худмон чашем мебинем ва подтвердим, как говорится. То воздит на Кёлн. Так, мы умадем номер ресторан Silk Road да адресушон нест да Кёлн. Да, чизи поёни видео да мемонам. Ё доран ош, манту, қати гӯшт, манту қати каду, картошка, круток, лагман. Миган фан чӣ бошад? Райс. Самса не? Да подождите, манту покушайте. Борщ, круток, манту, лагман. Смотри, тут опять лагман есть, а этот вегетарианский. Уже вегетарище. Оливье. Как вот этот салат назывался? Бафикин мужской каприз назывался. Бюркин mit Rindfleisch. Корейский. Был корейский салат. Шакаро. Чак-чак. Käsekuchen. Пирожник. Там вот канибьоран мы видели. Как это все в реале выглядит. Кому бичуя хани намере. Бой хани мекаданку. Ой, не успел. Манту. Аш. Альбо бия, бичу бия, крутого. Омад. Круто.
акаса барои чӣ хурсанд шида? Барои тухм. Мой потолок канал дивидия, потолок табақои чубина. Мо баромадем. Да уҷа бисёр сёмка накардам, барое ки так всегда ҳамин якҷоя ки рафти чӣ хеле гап мезанӣ, гапа мезанӣ, сёмка кардан намешавад бисёр. Но там такая атмосфера очень приятная, так ҷое ки ҳамун сёмкатон кардем ки болода, ҷои мо хол кардем ки вай просто там ранги ё тарелка, ё ранга, не ранги гир, ки вай табоқи чӯбин буда. Представьте, табоқи чӯбин ҳам хеле ҷамъ кардаги атмосфера очень красивая до поён, вақте ки хеле зал доран, якум зала, баъд лестница мешавад ва боло мебарад, ҷои нишитагӣ будем, вале до поён бо ай ранги пуроқ мегӯям ку ай ҳархе материал духтагия духти қурӯқӣ мегӯям бо чӣ хел мешавад. Ҳам хеле буд очень красиво, сурат бисёр нагирифтем тоже, к сожалению. Гуфти гапо ки ҳам хеле ҷо мерим. Ман ҳамиқа вақт влог сёмка накардам, агар не ҳамиқа ҷо бисёр мерам, ҳамиқа кор бисёр мекунам. Есть что рассказать, есть что показать, но ба як тараф просто вақт намешавад, просто хуш наметия ки телефона гирӣ, сёмка кунӣ, расад кунӣ, вот сидиш худат ҳамун момента худат чихе наслаждаться мекунӣ и всё, да. Вот иҷам ҳамихе буд. Бисёр сёмка накардем, шиштем, гап задем, вақтмона нағз гузарондем. Хулоса оиди вообще отзыв гирмонамон дар бораи ҳамин чиз, дар бораи ҳамин ресторан. Можно сказать ресторан, кафе, да, беҳад бамаза, ҳамқа хушбош бамаза. Мақсад занакам, да, мо часто хонада тайёр мекунем. Ман самуса мепазам, ҳама да мантуи ма маъқуле ки чӣ хеле манту мекунам, да бисёриё маъқуле чӣ хеле тоб мекунам и так далее, но все равно ҳолатида ки мери ягон каси дига мепазои ки просто заказ мекунӣ, аз душа мехӯрӣ, все равно дига хеле дар Тоҷикистонам чӣ хеле, например, хуш пайдо кардӣ рафти чиз шашликхӯрӣ и так далее, тут намешавад. Тут есть шашлики и так далее, есть, да, турко все равно мазашон уқад. Ранги хуб нест. У нас более-менее гӯштамон сокаш бисёр тарай, да, и мазаш дига хеле не могу это передать, но касе ки дар инҷо ҳаста медонад ки мазаи гӯшт, ҳатто мазаи помидор бодиринг ҳам хеле чизо дар инҷо омад. Хулоса мо заказ кардем қуртоб, заказ кардем ош, заказ кардем манту буд ҳам кадуги, ҳам гӯшти. К сожалению, лагман надоштанд и, к сожалению, борщ надоштанд. Тоже очень хотели. Но ҳамин чизои заказ кардагимон беҳад бамаза, беҳад бамаза. Пальчики оближешь, особенно мада мантуи кадугишон махкул шид. Так вот ширина, аджуи, мне прям так мама всегда готовила. Маме бакариби, где-то як ҳафта пеш худам самусаи кадуги кардам, мантуи кадуги кардам, но все равно вақте ки тайёр мекунам мехӯрӣ ё ки просто меҳмонӣ мери мехӯрӣ, умуман дига хеле маъқул шид. Можно сказать, молодцы ребята, таки кушод намедонам ки соди баш, ки кушод ки тайёр мекунам, мақсад чун тайёр мекунам, ки оилашон мақсад тайёр мекунам, ки ҳамон повар дорад, намедонам, вале бамаза гап нест. Ман адресора якрӯб сообщенияда ё ки описание видеода мемонам, не ки описание видеора мутаассифона ҳама намебинанд. Барои ҳамин мемонам бо дар якум сообщение адресои ҳамин ресторана ки дар куҷо аст ва фикр мекунам ки одамое ки дар инҷа ҳастанд медонанд ки дар куҷо аст, медонанд ки чӣ ҳаст. Мақсад не обязательно повторять, но касе ки намедонам все равно мемонам
мечира адресошуно дар Google мешава адресошуно ёфтан, дар Google мешава телефоношуно ёфтан. Беҳтараш мада гуфта будам бу карати омадаги вақте ки ҷо надоштанд, гуфта будам ки беҳтараш барои шанбе якшанбе ҳама вақт пешакӣ резерв кардан. Занг зада гуфтанд ки шумо мебиёед ва чанд одам мебиёяд. рӯзои корида ҳамеха омаданам мешавад просто березерва. Но все равно як бор занг зада, як бор пурсон шавед ки чӣ доранд, чӣ надоранд. Что в доступности. Там хеле всем рекомендую. Очень вкусно. Кам таракам ки боша мазаи ватан, мазаи автодои худмон метонед равен и ҳам атмосферашон, ҳам фотошон шуморо хурдсам ки боша гуфти немисон кӯтоҳака кам боша ва ба ватан бармегардона. Эҳсосиёт қайсада эҳсос мекунӣ ки ҳамонҷода эҳсос мекунӣ ки что-то родное, барое ки одамо ҳам мебиёянд, не одамо мебиёянд, мақсад тоҷикҳо мебиёянд, мешнавед таҷикскую речь, забони тоҷикиро мешнавед. Чи очень приятно, очень ба дил наздик. ҳаминҷода ман шумода мегӯям хай шом шидистай, дармонам торик шидистай, сифати видеоам ҳаст. Авакай. Барои ҳамин то видеои оянда дар паноҳи худо бошед, худтона эҳтиёт кунед ва рӯзҳои